давраи ҳазрати мусо буд. Як зане мега пеши мусо омад, гӯ мусо инни азнабту занбан. мусо, ту пайғамбари худо ҳастӣ, ман як гуноҳи бениҳоят вазнинӣ кардам. гӯ чӣ гуноҳ кардӣ? ира шамсиддини заҳабӣ дар китоби кабоираш ин қиссаро дар боби бенамозо меорад. мега чӣ гуноҳ кардӣ? ин зан чӣ мегӯяд? инни занайту ва валадту мин аззино сумма қаталту. мега мусо, ман зино кардам, баъди зино як фарзанде аз ман таваллуд шуд ва аз мардум ки тарсидам ва шарм кардам, ин фарзанди таваллуд кардама қатл кардам, бурда дафн кардам. ва имрӯз пушаймон шидам, тавба ба сӯи худо кардам. ҳазрати мусо, дуои тира худо мешнавад. дуо кун ки худо мағфирати